Ёсуман Исмонзода ва Манижа Тошболтаева ду духтари навраси тоҷик баъди намоиши истеъдодашон дар телевизиони давлатии Русия ба чеҳраҳои маъруф дар шабакаҳои иҷтимоӣ табдил ёфтанд дар як озмуни байналмилалӣ пирӯз шуданд. Ёсуман ва Манижа дар озмуни ҷениюски 2017 ва ё кӯдакони нобиға ки рӯзи 3 ноябр дар Маскав оғоз ёфт дар байни 250 ширкаткунанда аз 11 кишвар мақоми аввалро соҳиб шуданд. Рустам Багаудинов, раҳбари маркази Абакус, рӯзи 5 ноябр дар суҳбат бо радиозодӣ гуфт ки Ёсуман ва Манижа дар озмун истеъдоди фавқулодаи худро нишон дода ва ғолиб омаданд. Бар иловаи ҷоизаҳои моддие ки ғолибони озмун мегиранд, Манижа барои ширкат дар марҳилаи баъдии озмуни арифметикаи зеҳнӣ рохат гирифт ки қарор аст моҳи декабри имсол дар Африқои ҷанубӣ баргузор шавад. худи Манижа Тошболтаева дар суҳбат бо радиозодӣ гуфт бовар надошт ки дар Олимпиадаи ҷениюски 2017 пирӯз мешавад. Ёсуман ва Манижа охири моҳи октябр дар ду барномаи одамони ғайриоддӣ дар шабакаи телевизионии Русия як ширкат карданд ва бо истеъдоди худ мухлисони барномаро дар ҳайрат гузоштанд. Манижа Тошболтаева дар ин барнома сурати мошини дар ҳоли ҳаракатро мушаххас гуфт ва бинандагонро дар ҳайрат гузошт. Ёсуман Исмонзода бо қобилияти фавқулода доварони барномаро шигифтзада кард. ӯ дар муддати 2 дақиқа камтар сад шумораи даҳӣ ва садиро ҷамъутар кард ва ҷавоби дуруст дод. Манижа Тошболтаева гуфт худаш ба риёзиёт дилбаст аст ва онро меомӯзад, аммо мехоҳад ё ҳунарпеша шавад ё роҳи мусиқиро пеш бигирад. Бо вуҷуди он ки риёзиёт ҳоло яке аз илмҳои серхаридор аст, аммо Манижа мегӯяд дилаш бештар майли ҳунару фарҳанг дорад. Исмонзода Ёсуман хонандаи синфи 9 литсеи равияи табии риёзии Донишгоҳи миллии Тоҷикистон аст. Бо бародараш Абубакр Исмонзода дар чандин олимпиада ширкат карда ва ҷоиза ба даст оварданд. Ҳар ду дар маркази таълимии Академияи арифметикии зеҳнӣ таҳсил мекунанд.